бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи энергетика бахусус гидроэнергетика диққати аввалиндараҷа зоҳир намуд, зеро тараққиёти он яке аз рукунҳои асосии пешрафти иқтисодиёт, ноил гардидан ба ҳадафҳои муҳими стратегӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум ба ҳисоб меравад. яке аз иншооти азими гидроэнергетикӣ дар мамлакат нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба ҳисоб меравад, ки дар замони соҳибистиқлолӣ аниқтараш соли 2007 дубора имкон даст дод, ки бо иқдому талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи ба таъхирафтодаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун мутобиқ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ барқарор карда шавад. нерӯгоҳи барқи обии Роғун калонтарин иншооти силсила нерӯгоҳҳои дарёи Вахш буда, дар 110 километрии шаҳри Душанбе тақрибан 70 километр болотар аз нерӯгоҳи Норак мавқеият дорад. ҳоло майдони сохтмони ин иншооти барои Тоҷикистон муҳим ба корзори заҳмати созанда, майдони ҳиммату ҷавонмардӣ, арсаи озмоиши нангу номус ва гузашта аз ин ба ғояи миллии мо табдил ёфтааст. чунки Роғун на танҳо манбаи нуру рӯшноӣ, балки санги маҳаки номуси миллӣ, шарти иқтидору пойдории давлат ва омили асосии таъмини амнияти миллат ва давлати Тоҷикистон мебошад. корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ки замина барои рушди босуботи давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон аст, аз рӯи нақшаи таҳризинамудаи ҳукумати мамлакат бо маром пеш меравад. айни замон дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз қабили Сарбанд, баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм, нақби сохтмонии рақами 4, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, нақбҳои нақлиётиву ҳавокаш ва дигар иншооти асосиву ёрирасон корҳо бо суръат идома дорад. лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун имрӯз калонтарин иншооти сохтмонии бахши гидроэнергетикӣ дар сатҳи ҷаҳон арзёбӣ мегардад. ба иқтидори худи нерӯгоҳ дар қатори 4 иншооти азими тавлидкунандаи барқ дар сайёра баҳо дода мешавад. намунаи барҷастаи татбиқи стратегияи таъмини мустақилияти энергетикӣ ин эъмори нерӯгоҳи барқи обии Роғун аст, ки то имрӯз 2 агрегати он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. мардуми Тоҷикистон ба вуқӯъ пайвастани ин рӯйдодро рӯзи равшаниву нур арзёбӣ мекунанд ва амалӣ шудани ин корро ба кӯшишу талошҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рабт медиҳанд, ки дар воқеъ бунёдгузори асосии ин кохи муҳташами нур мебошанд. нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамчун иншооти азиму тарҳи ҷолибу судовари иқтисодиву иҷтимоӣ дорои аҳамияти милливу минтақавӣ буда, аз лиҳози ҷуғрофиву муҳандисӣ лоиҳаи нодир аст. нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо иқтидори 3600 мегаватт бунёд гардида, дар як сол имкони зиёда аз 17 миллиард киловатт-соат нерӯи барқро дорад. ин нерӯгоҳ бо истеҳсоли нерӯи сабз, яъне бе партовҳои зиёновар ба атмосфера ва риояи меъёрҳои муосири экологӣ, яке аз беҳтарин нерӯгоҳҳои барқи обӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. аз ҳамин нигоҳ барқи тавлиднамудаи ин нерӯгоҳ аз лиҳози экологӣ тоза мебошад. дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун пешрафтатарин техникаву таҷҳизот ва муҳандисону мутахассисони барҷастаи тоҷику намояндагони дигар халқу миллатҳо фаъолият доранд. ба қавли таҳлилгарон, дар ин ҷо қариб ҳамаи таҷрибаҳои сохтусоз шурӯъ аз лоиҳакашии тарҳ то сохтмони он ба пуррагӣ нав мебошанд. тамоми иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун аниқтараш 90% он дар зери кӯҳҳои осмонбӯс бунёд шуда истодаанд. махсусан толорҳои мошинҳо ва трансформаторҳо дар муҳите сохта шудаанд, ки комилан дар чашм ноаён аст ва аз хавфу хатарҳои эҳтимолӣ низ дур мебошад. муҳимтарин қисми нерӯгоҳ сарбанд ва ё дарғоти онро ҳам табиат гӯё маҳз барои нерӯгоҳсозӣ офарида бошад. барои бунёди сарбанди 335 метра қолаби табиии кӯҳ қариб ки беосеб боқӣ мемонад. танҳо тавассути сангу шағал ва дигар ҷисмҳои кӯҳӣ шибакунии он сурат гирифта, конструксияи кӯҳ барои сохтмони дарғот барқарор карда мешавад. мавзеи эъмори ядрои сарбанд ҳам аз лиҳози ҷуғрофӣ бениҳоят мусоид аст, яъне дар ҳамон маконе ки маркази сарбанд ба баландии 335 метр расонида мешавад, дарёи Пуртуғёни Вахш аз минтақаи хеле борик убур мекунад. ду соҳили ҳамин мавзеро кӯҳпораҳои азим иҳота кардаанд. бобати бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳудудан 75 миллион метри мукааб сангу шағал истифода мегардад. меъёри аслии кор дар ин макон тавассути вазнинтарин техникаҳо шибакунии маводи аз амборҳо то ин минтақа расонида шуда мебошад. дар воқеъ ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун паёмади шуҷоати фитрӣ,
истеъдоди камназири кишвардорӣ, муҳаббати бепоён ба халқу ватан ва талошҳои хастанопазир барои зиндагии беҳтару шоистаи мардум мебошад, ки на фақат истиқлолияти энергетикии мамлакатро таъмин менамояд, дар иқтисодиёти миллӣ ҷаҳишҳо ва пешрафтҳои беназирро ба амал меоварад, балки ба сифати ғояи ҳаётбахши умумимиллӣ ваҳдату иттиҳоди халқи Тоҷикистонро аз азамату пойдории бештаре бархурдор хоҳад кард.